ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бори дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем бародаро аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун. Дастгирии моро фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошен. фикротонро ҳатман бародаро дар зери видео нависен. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 151 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz V124. соли барориш 1987 дар кузофи седан. Абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбуди нестай срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтесай 23000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 151000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мекунем. алиша мешава вариантҳо дошта бошен, пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Дуюм мошини фурӯшӣ ҳастад Opel Astra F, соли барориш 1997 дар кузофи хетчбек. мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин хубай мега соҳибаш, краскаш нав, мотор вагон. мошин барои зимистон 100% тавиррай, маслаш навай, камбуди несай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 34000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 224000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дора, арзон мекунем. барои маълумоти бештара бародарро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1995 дар кузофи седан. абъём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбуди нестай срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтесай 38000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 250000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. вариантҳои алиширам боша марҳамат пешниҳод кунед. алиша мешавад. барои маълумоти бештара бародарро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастад Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 2002 сол дар кузофи седан. абъём мотор бошад DVC, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш. кожни салон, гази евро 4, мотор сечка гуфтай нав ай вагон задагим, акклиматор нав, балоно дар ҳолати хуб гуфтай 80%, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 231000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг зане, фақат харидори аниқ занг зана. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад ВАЗ 21099. соли барориш 2004 сол дар кузофи седан. абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробкаш механика. мошин мега соҳибаш нозада, пусидагӣ надора. срочно сум дар кораи Россия рафтеса мефурӯшум гуфтай. айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯло бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 3500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 23000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагира бародарро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастад Daewoo Lacetti. соли барориш 2004 сол дар кузофи седан. абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбуди нестай срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 32000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 211000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мекунем, савдо мешавад дар пеши мошин. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Ҳафтум мошини фурӯшиаст Daewoo Leganze соли барориш 1998 дар кузуфи седан. Абиё мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газай коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорифта документош тамом шудагай камбудӣ нестай срош нафрӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 79000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. Алиша ҳамеша варианту дошта бошед марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст Opel Astra F бародаро соли барориш нависондагӣ нестай дар кузуфи универсал. Абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холияй коробкаш механика. Мошин созаифта камбудӣ надорад срош нафрӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Лахш қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтеса 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 122000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта муомила дора. Барои маълумоти иловагиро бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. Канали Мошин Савдоро бародаро дастгирӣ кунед. Мо ҳаррӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. Наҳум мошини фурӯшӣ аст Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи седан. Абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика. Мошина гуфтаи нав мотор кадагим салонуш поли 97 кадагиай срош нафрӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯло бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 132000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунемша. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ аст Toyota Camry соли барориш 2005 сол дар кузуфи седан. Абиё мотор боша 2.4 сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора танировкарам дора срочна фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 53000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 349000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. Алиша ҳамеша варианту дошта бошед пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ аст Toyota Corolla соли барориш 2007 сол дар кузуфи седан. Мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензини холияй коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш. Мошин гуфта беҳад камрасходай 6 моҳ пеш ай вагон харидагӣ будумша срош насум дар кора мефурӯшум. Айни ҳол қарор дора мошин бародаро дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 85000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 561000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта муомила дора арзон мешава. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи бародар дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ аст Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи универсал. Абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газай коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш чашкош варид надора. Рамаш 100% краскашам навай балонош боша 80%. Мошин расход надора гуфтай срош нафрӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дора ва нархша боша гуфтеса 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 217000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо арзон мекунем. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 дар кузуфи седан. Абиё мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега гази бензин ҳар душ кор мекунад. Документ дора срош насум дар кора фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 178000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта муомила дора арзон мекунемша. Барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мераса. Раҳмат ки навбара то охира тамошо карден. Зинда ва сарбаланд бошен. Бародару дастгирии моро фаромӯш накунен. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. То навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен, худтонро эҳтиёт кунен. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.